Сайрами девонара инсони муҳаббат карданияй моро мепарона ба фикруму девонаи дигариш. Аниқ Сайра моро мепарона ака. Вой, шуниди охир, ҳа? Канони девона бо Сайрами девона ишқашро эълон мекардад. Мешавад накард? Дуруст мегӯӣ, ака. Сайрами девона Канонро зинда намегузорад. Раҳмат, акаи Эраш, хайрат гуфти, мо намедонистем. Е бадбахт, мо ама мира гуфтестем. Бас аст, бас аст. Куштанӣ бошад, кушад. Бигзор маргам аз дасти дӯст доштаам бошад, бародарон. Майнаш беҷо шудам. Охир ӯро аниқ мекушад, бачаҳо, ӯро боз доред. Сайрами девона ӯро мекушад охир. Чор тарафаш қибла, корш надорем мо. Охир бачаҳо, шумо маро намешунавед магар? Равед мегӯям, ӯро наҷот диҳед мегӯям, аз пасаш равед. Рост мегӣ, бадбахта мекуша. Канон, канон, канон. Ту ҳам рав, писарам. Ака Ҷавҳар, ту ҳам биё. Не, ман намеравам, шумо равед. Ба ман намезебад. Ӯро бубин, чӣ мегӯяд, а? Ой, Ҳиҷриҷон, ман туро ба дасти он маймун намесупорам. Асло. Сайрами ман. Чӣ шуд, Канони девона? Сари паварота. Хӯрде. Агар куштан хоҳӣ, бикуш, ман дар ихтиёри ту. Чӣ гуфта истодаӣ? Боз сарат вайрон шуд? Не, дилам. Ҳайф шуд, мекушад ӯро. Домулои ҷанозахона ҳозир хабар кунем ё баъдтар? Чӣ кор кунем? Баъдан. Ҳайф шуд, одами хуб буд акаи Канон охир. Худо раҳмат кунад акаморо. Не ки бадбахт аниқ дӯзах меравад. Сайрам, туро аввалин бор вақте дидам, маҷнун набудам, маҷнунам кардӣ. Аз шаҳри худам берунам кардӣ. Канони девона ҷамъи Сайрам баробари лове. Як гапат мегум. Чӣ хеле ки матра дӯст медорам, хирс асала уқа дӯст намедора. Акай Канон порчаи шеъри хуберо гуфта истодааст. Не ки мемра. Ҷураҷон, намедонӣ магар? Чира? Шоири мурдагиро шеъраш пурқиматтар мешудааст. Баҳор омад, гули савсан қатор омад, ба деҳқон вақти кор омад. Чиё гуфта истодаӣ? Зуд бигӯ, корам зиёд аст. Ту Сайрами девона, ман Канони девона, якҷо шаванд ду девона. Чӣ гуфтан мехоҳӣ? Мегӯям ки туро дӯст медорам, туро дӯст медорам. Агар хоҳӣ, маро парон. Самиру то уск натарсӣ бо? Худо раҳматаш кунад. Оҳ, роҳат шудам. Акнун маро парон. Чаро мепарондам туро? Арзиши тири силоҳамро надорӣ. Маро дӯст медоштааст. Ин девонаро бубин. Магар ман ба гапи як одами девона одам мепаронам? Туро беҳуда Канони девона намегуфтаанд. Маро дӯст медоштааст. Девонаи маҳалла. Дӯстат медорам охир. Ибаша, ин бадбахт чихтакӣ мурдае ку, рост судаге ё напарондур? Охир Сайрами девона чаро акай Канонро напаронд? Акай Канон? Ҳа? О, ин Сайрами девона чаро ҳозир маро напаронд? Ака, мо ҳам ҳайрон шудем, мо ҳам нафаҳмидем инро. Нафаҳмиде? Ҳар дутам гӯё нафаҳмиде, я? Чиро нафаҳмидед, а? Маъбади омон. Чеҳрат гармӣ карда напарондакат. Гарм будааст? Бале, гарм будааст. Чеҳра дар назари Сайрам гарм будааст. Не ки як одами хунуке. Лайлиро ба чашми Маҷнун нигоҳ кун мегӯям. Ту дуруст мегӯӣ. О, ин кор чӣ хел мешавад, а? Тарафи Канъон Сайрами девона сигнал дод, сигнал. Сигнал? Чӣ хел сигнал? Мақсадаш ҳаминае ки бирай ай падару модараш хостгориш кунӣ, яка. Магар имкон дорад? Сайраму Канъони девона агар бо ҳам расанд дар ин ҷаҳон, на зинда ватан ёбаду на мурда кафан. Муборак, муборак шавад, баъди 9 моҳ қаторак шавад. Ин хел бошад, мо ҳам рафта Сайрами девонаро хостгорӣ мекунем. Ин бего ба хостгорӣ меравем. Ҳиҷриро ҳам бо худ мегирем. Ака, аввал бирая торат кун, ду ракат намоз бихон, бо ҳам духтарат кас накуна. Хуб, ин хел бошад, ман рафта намоз мехонам. Худо намозото қабул куна, бадбахт. То ҷое ки ман фаҳмидам, Сайраму Канони девона якҷоя шуда и девонаи дигареро мепаронанд. Ҳамин хел мешава? Ё худои тавба, ҷура мо ба чӣ хел маҳалла афтидем охир, а? Намедонам ман. Вале ҷура дар ин ҷа бисёр истодан дар кор нест. Айҷа ҳар чӣ зудтар ҳуй э бар падару налар қатъи ҷанг рафта намешавад. О, комиссар Мурод, ҳозир ира мефаҳмем, ту келас ҳасти ё не. Самира якду мушту лағаз занам, охи ту ина нағз намедидӣ ку? Сами, телефонта кисада бизан. Чӣ шуд бо? Якду мушту бизанам. Ту чиҳо мегӯӣ? Бизан. Якду мушти дигар аз номи ман Самир Шағолро зан. Дар ҳаққи ман бисёр корҳои бад кард. Бизан, бизан. Комиссар Мурод, ин девона шуда чӣ шудааст? Наҷотам де, мекушад маро. Зарядники айфон бизанам ки ту калтакеласи. Охир девона, ман келас нестам, маро девона накун. Чаро маро задӣ, а? Девона шудаи ту охир, а? Ягон ҷо шикаста боша, ман ҳақ ҳуқуқи духтара метиҳам. Беғам, биё. Сӯзи охи, биё медгарадок баром та. О, ҳама омадаи сайку? Азми нест, ҳама хел не? Куҷода боша? Чӣ медонам, надидам ӯро. Ба фикри ман Азми дар иҷа неста. Не ки хизурбачаҳомо Зубайду Камоли Ботаник амиҷай ку? Камоли Ботаник кист? И Камоли сиёҳе ку, хчамиха доное гирифта ки? Бе ин ҳаму аз куҷо доно буда метавонад? Ба ман чӣ гуфтесам, ҳайвон? Ҳамкор, бояд мо ҳам як кор карда ҳамиҷа будроем. Либосҳомонро алиш карда медроем, фаҳмидӣ? Ҳеҷ кас намешиносам моя. Рафтем. Ай тараф. Афти ӯро дидӣ? Шумо хуб ҳастед? Ё бисмиллоҳ. Оҳ, Шавкат, ту чӣ кор мекунӣ инҷо, абла? Вай, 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 бародарам, афти хунукта алиш карда, дига ҳамаи духтаро қаторак айдимуд медаванд, а? Зайнаб ая тараф, Олам ая тараф. Воҳ, арӯсода гап надорам, калта келас бародарам. Ту чӣ мегӯӣ, ҳа? Дарди сар шудӣ. Ҳеҷ чӣ тағйир наёфтӣ, калта келас. Чӣ хеле будӣ, ҳамон хел арӯсбоз мондӣ. Гӯшо, калта келас, ҳамон духтаре ки рӯи туро оператсия кард, афт таълиш кард ку, рақамҳои амонро надорӣ? Афти каҷалаи марам гира иваз кунад. Чиҳо мегӯӣ ту, девона? Чӣ хел иваз кунад охир? Оҳ, Шавкат, бас аст охир. Агар як гапи дигар бигӯӣ, туро маҳбас мекунам. Карданӣ бошӣ, кардан гир. Мардак шудан дар кора, мардак. Чӣ ба калтакелас будан тамада намегӯӣ, а? Чӣ мегӯӣ ту, аҳмақ? Кадом келас? Ҳозир агар калтакелас будан та ба ман нагӯӣ, ба худо ин амиҷа дод мезанам ки калтакелас амиҷа. Дар назди ҳама шармандат мекунам. Бовар намекунӣ? Бовар намекунам. Диққат, диққат! Э, беақл! Талхакаф шудӣ ку, а? Хавотир нашав, калтакелас буданатро ба ҳеҷ кас намегӯям. Бародар бародарро намефурӯша, бародарам. Э, беақл! Зубайд инҷост, Камол инҷост. Мехоҳӣ туро шиносанд? Агар шиносанд, медонӣ чӣ мешавад. Пашолум намебарад. Зубайдаи Камола чӣ фарқ дорад? Ту чӣ мара таҳдид кардесай, тарсондесай мара? Гуфтам ку, бародар бародарро намефурӯшад. Бародари азизам, гӯш ку, калтакелас будан та ирӯзай пагай мада мегӯӣ, аниқ мегӯй. Ҳоле нигаҳ кун. Вай, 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 не остался никакой сомнения, ты точно калтакелас. Бародарам ҳам аз Камоли сиёҳ хушаш намеомад. Вой, бародарам зинда буда, аз ту инро медонистам. Неки бадбахт, туи афти безебта чӣ хеле хушрӯ кардӣ, ҳеҷ боварим наомадеста. Ҳам чӣ хел полис шудӣ? Ҷунта худо бигираӣ. Неки зури бародарам, як чиро нафаҳмидам, ҳечи нафаҳмидам. Барои чӣ мара нагуфтӣ, бадбахт, ҳа? О, як даҳан Шавкат ба мегуфтӣ ки ман келас зинда ҳастам, мемурдӣ. Бародарам! Бародарҷон! Миёнам. Миёнам. Ман медонистам ки ту калтакелас ҳастӣ, комиссар Мурод. Чӣ кор мекунӣ? Раҳо кун маро. Девона ҳастӣ ту, Шавкат. Чӣ хел келас? Раҳо, гум шав. Ман медонам ки Мурод ту калтакеласӣ. Инро аз бародарат пинҳон кард як инсони нокасӣ. Медонам чеҳраатро иваз кардаӣ, инсони булҳавасӣ. Шавкат, ту чиҳо гуфта истодаӣ? Ту саратро дар ягон ҷо задаӣ? Бадбахт, ҳоло ҳам худатро ба нодонӣ мезанӣ. Шавкатам ман, Шавкатам ман, Шавкатам эй! А бача, ман Шавкатам. Шавкат не, Шавкат не, бародартам. Шумо нағзми коротон нағзми куҷо ман Шавката? Ту келас ҳастӣ. Ман ҳама инро медонам. Ба ман гӯш кун, Шавкат. Агар як бори дигар ба ман келас гӯӣ, туро маҳбас мекунам. Дарди сар шудӣ. Гум шав. И паат ҳамин мара гум шав мега, худаш гум меша мера. Аниқ ту калтакеласи, ҳамон ранги ту буд. Ҳоли бе агар ман калтакелас будани тура исбот накунам, нома Шавкат мемонам меиста. Компоти шафтолу мехӯрен, Олича? Шавкат? Эй духтар, дам табиги акад ҳамиҷа нахӯр.